ассалому алайкум тамошобинони азиз, ток шоуи Печутоби замонро оғоз менамоем. Меҳмонони азиз ба студии телевизиони Симои мустақили якум хуш омадед ва мавзӯе ки имрӯз мо матраҳ мекунем муносибатҳои оилавӣ дар давраи пандемия унвон гирифтааст. Ва инак ман бевосита ҳоло пешниҳод мекардам ки таваҷҷӯҳи худро ба экран равона кунед. Як навори муқаддимавӣ ва сипас суҳбатро оғоз мекунем. Марҳамат. зӯроварӣ дар оила ва шиканҷаи занон дар шароити пандемияи коронавирус бештар шудааст. Ин хулоса баъди таҳлили нишондодҳои оморӣ бароварда шуд. шумораи муроҷиати занон ба ташкилоти ҷамъиятии маркази занон гулрухсор 2 баробар бештар гардидааст. ташкилоти ҷамъиятии маркази занон гулрухсор 25 сол инҷониб баҳри ҳимоя ва дастгирии ҳуқуқҳои занони дучори хушунат шуда фаъолият мебарад. барои мисол, баъди тасдиқи расмӣ ёфтани мавҷудияти коронавирус дар кишвар, танҳо як моҳи май тариқи телефони боварӣ 145 нафар занони зери фишор ва латукӯб қарор дошта ба ин ташкилот муроҷиат намуданд. ин дар ҳолест ки моҳи апрел шумораи муроҷиаткунандагон 50 ҳолатро ташкил медод, ки он наздик ба 3 баробар зиёд гардидааст. мутахассисони маркази занон гулрухсор ин ҳолатро ба пандемияи COVID-19 рабт медиҳанд. аз рӯи таҳлили мутахассисони ин марказ, бештари муроҷиаткунандагон сокинони шаҳри Хуҷанд ва ноҳияи Бобоҷонғафуров буданд. ба гуфтаи онҳо, ҳолати равонии ин гурӯҳи муроҷиаткунандагон дар вазъи бӯҳронӣ қарор дошт. таъсири COVID-19 ба рӯҳу равони оилаҳои аз ҷиҳати мусибат осебпазир манфӣ аст. ба андешаи шахсии худи шумо ҳамин шароити пандемия ба муносибатҳои оилавӣ аз нигоҳи шумо таъсири мусбӣ расонида истодааст ё манфӣ? имрӯз ки дар давраи пандемия мардум аксаран оилаҳои ҷавон дар хонаводаи худ занҳо дар хона менишинанд ё ки ҷавонон ба кӯча мебароянд, ба кор мераванд, мебиёянд. шояд ки ин таъсири ҳам асаби онҳо бошад, ки дар ҳамин бошад ки шояд ки хуштомандҳо ҳам дар ҳамин давра як мавқеи муайяни худа муайян изҳор накарда баъзан ба як ҳолатҳои асабӣ гирифтор мешаванд ва ба якдигар хушунат мекунанд. албатта ин таъсир дорад. таъсир дорад, ҳам таъсирҳои манфӣ дорад ва ҳам имрӯз ҳар як нафари моро зарурият ба миён меояд ки нисбати ҳамин масъала андешаи худ, ақидаи худро гуфта бошем, маслиҳат дода бошем ва мо бояд чунон имрӯз рафтор кунем ки дар ҳамин ҳолати вазнин мо аз анъанаҳои худ дур нарафта, аз урфу одатҳои худ дур нарафта, ҷавононро барои тоқатпазирӣ, модаронро барои хушдоманҳоро, ҳатто модарон хушдоманҳоро барои дар ҳамин давра дар паҳлӯи ҷавонон будан ва хосатан онҳоро тарбия кардан, ба онҳо як таъсири мусбӣ расонидан, инро мо бояд ки вазифаи аввалиндараҷаи худ ба назар гирифта бошем ва дар ҳамин раванд мо бояд корбарӣ кунем. ташаккур муаллима. акнун ҳамин хуб аз моҳи май ин тараф ба раёсати кор бо занон ва оилаи ҳукумати вилояти суғд хуб шумораи муроҷиатҳо вобаста ба ҳамин хуб нофаҳмиҳо, ҷанҷолҳои оилавӣ ё масалан ҳамин зӯроварӣ, шумораи муроҷиат зиёд шуд ё кам? таҳлилҳо чиро нишон медиҳанд? дар 9 моҳи соли равон аз ҷониби ҳуқуқшинос 113 нафар шаҳрвандон ва аз ҷониби мушовири оилавӣ бошад 113 нафар дар маҷмӯъ 226 нафар шаҳрвандон қабул карда шуданд. ва ин кам аст ё зиёд? сан назар ба солҳои қаблӣ? назар ба солҳои қаблӣ агар муқоиса кунем камтар зиёдтар ба назар мерасад. ва дар ин раванд гуфтанӣ ҳастам ки дар 9 моҳи соли 2020 назар ба 9 моҳаи соли 2019 бекоршавии ақди никоҳ каме бошад ҳам коҳиш ёфтааст. ба адади 416 нафар коҳиш ёфтааст ки ин хеле назаррас мебошад. ва дар ин раванд ҳаминро бояд қайд намоям ки раёсати кор бо занон ва оила баҳри пешгирӣ намудани зӯроварӣ, хушунати хонаводагӣ бо раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилоят ҳамкории зич дорад. ва дар ин раванд муроҷиати шаҳрвандон оиди оилаҳои ноустувор 36 адад муроҷиатҳо қабул карда шуданд ки аз ин 33 адад оилаҳо аз қайди ноустуворӣ бароварда шуданд.
ва дар ин раванд шӯрои муросо ки дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳо ташкил карда шудааст, ман дар боло қайд кардам, бисёр фаъолияти назаррасро ба мо нишон доданд. Дар 9 моҳаи соли равон 1878 оилаҳо муроҷиат намуданд ки аз онҳо 1025 оилаҳо ба созиш оварда шуданд ва айни ҳол 853 оила таҳти назорат қарор доранд ва барои барқарор намудани муносибати оилавӣ аз ҷониби гурӯҳи кори шӯрои муросо ҳамарӯза бо онҳо суҳбатҳои инфиродӣ гузаронида шуда истодааст. бисёр хуб. ҳозир дар бораи шӯрои муросо гап задем ва ман бисёр мехостам ки ба ҳамин шӯро, албатта шумо огоҳ ҳастед, бохабар ҳастед ва медонед ки бештар бо кадом проблема, бо кадом мавзӯъ хуб муроҷиатҳо мешавад. Масалан, асоси ҳамун ҷанҷол дар чист? асосан ба раёсати кор бо занон ва оилаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлати вилояти Суғд оиди рӯёндани алимент ё ки ҷудо намудани қитъаи замин ё гирифтани гранти раиси вилоят ё ки гирифтани гранти президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва баҳси оилавӣ бисёр муроҷиатҳош меистанд ва оиди камбизоатии занон оилаҳо муроҷиатҳо мешаванд. ана ҳамин муроҷиатҳо танҳо дар ҳамин давраи пандемия ё аз ин пешам ба ҳамин мазмун муроҷиат мешуд? буд ин муроҷиатҳо буданд. маҳз анамин дар давраи пандемия гуфта истодаем. Ягон проблемаи нав ҳам рӯи кор омад, маҳз анамин аз моҳи май ин тараф. нисбати пештара факту рақамҳо ҳозир ҳамин хел шуда истодааст ки рӯзе нест ки ба мо ягон оила муроҷиат накунад. ба кадом мазмун бештар? мазмунаш ҳамин ки шавҳарам кор намекунад, моро ба рӯйхати камбизоатон дохил кунед, кайба ба мо ягон хел кӯмак аз ягон ҷо расонида мешавад ва ана ҳамин хел муроҷиатҳо мешавад ки мо ба онҳо маслиҳат медиҳем. ҳозир мана каронавирус кутостид, кор нестааст, хонава шитид, назди ягон чевар баравид, ягон ҳунар ёд гирид, мебиён рӯйхат мебиёранд барои камбизоатӣ шавҳар, зан, 3 та писар, 3 та келин, 6 та невара мои камбизоатива гирид. вақте ки ман вайҳои пур кардани сар мекунам варақаҳоро, дар он ҷо ба ҳамин чиз вомехӯрам ки гӯё кироякор ин яъне марди кор бошад меран, набошад не. шавҳаратон чӣ кор мекунанд? Бекор. худатон чӣ кор мекунед? Бекор. келино чӣ кӯдак нигоҳ кадост? аз ҳисоби чӣ зиндагӣ мекунед? ана ҳамин хел дар байни занҳо мо ҳоло ҳам кори бисёр бурда намудар кор. ана ҳамин хушдоманҳо ва ҳатто ман маслиҳат додам ки шумо кӯдакои невараҳоятонро гирифта шинед, мана монда маркази ҳунаромӯзӣ ҳаст ва ин чизҳо ба инобат гирифта шуда истодааст ва якти дигараш мебиёну мегӯянд ки кай ба карантин медиҳад. шумои коратон чӣ барои карантин додан? Карантин тият бекор ҳамо мову хонумову шиним аз ҳисоби чӣ зиндагӣ мекунем хоҳарам? деҳқону ҳосилаш пухта расидагӣ, вай бояд бурада фурӯшад. ману шумо бояд барои зимистон захира кунем, рафта харидорӣ кунем. худамои эҳтиёт карда намо дар кор. ҳамин чизҳои баҳона карда оилава ҷангу ҷанҷоло оварда зиндагии талх кардан ва фарзандонро ятим кардан ин ҳеҷ ҳам мусулмониваям тоғри намебиёду, диниваям тоғри намебиёд, дунявиваям тоғри намебиёд. вақте ки модар хонум мешинад фарзандиша тарбияш ба машғул шавад, агар ҳамсараш киди ҷанг ба вақташ намешад. ҳамсар ҳам дид ки занаш ҷумшӯӣ карда истодааст ё танӯр ба нон пухта истодааст, вай фарзандаш ба машғул шавад, кор нест гуфта бек кор шуда апагирес то шаба зан ба гапҳои ҳархеле гӯяд, зан ба вай гапҳо ҷавоб диҳад, агар ана дидид ки оилава ҷангу ҷанҷол мешавад. аз ана ҳамин хуб чи фикри шумо бармеояд ки воқеан ҳам ҳамин шароити пандемия, ана ҳамин давра боз як моделҳои нав ба нави муносибатҳоро дар оила кашф карда истодааст, аз ҷумла дар мавриди ҳамин нофаҳмиҳову масалан ҳамин қадршиносиҳо, меҳрубониҳо. нигоҳ кунед, анакнун ман бисёр мехостам ки ба суҳбат шумо пайваст шавед. хуб ба андешаи шумо ана ҳамин шароити пандемия, он чизе ки мо имрӯз гуфта истодаем, ба ҳолат ё ин ки муҳити психологӣ, фазои психологии ҳамун оила ҳам воқеан ҳам таъсир мекардааст. ва ин чӣ гуна таъсирҳо ба мо бисёр мехостам ки агар гӯё то ки тамошобин донад ва аз ин ҳолат баромаданашро боз дар идомаи суҳбат баён мекунед. марҳамат. якумин дараҷа таъсири моддӣ. чӣ хел ки маълума гуфтанд, ҳамин пандемия карантин куними накуними як шанси нағзе ки мебахшед бисёртар рӯси хондагӣ, ҳамин мо чӣ хел ки мегӯяд ваи худамо як қувваи дурноки худаморо бедор кунем, як чизи нағз ба омил пайдо кунем, як кори нава ёд гирем. яъне ин боз як имконияти дигар аст барои мо. ин имконияти беҳтарин. медонам ин осон не,
бисёр кас мегӯяд ки ҳатто масалан кор мекунӣ ту намефаҳмӣ моя. ман барои кор кардан 4 донишгоҳ тамом кардагӣ. ман медонам ки якумиша тамом кардам, дидам ки кори дилангим нашуд, дуюмиша тамом кардам, дидам нашуд, сеюмиша тамом кардам, дидам ҳамонаша ҳам нашуд, чорумиша тамом кардам. имрӯз ман 4 та направление кор карда метавонам. ҳама дониш як дашуд. ин маъно шумон ки хондан дар кор, хондан дар кору мукаммал додан дар кор, ҳунар ёд гирифтан дар кор. агар мо гуфта шинем ки мана хуронитон, мана пӯшондан вай бачаҳо нахӯр гуфта намешавад, зан ба шавҳар ба зиндагӣ накун гуфта намешавад. хайр рафтиму пандемия тамом нашуд, чо мекунем? мемурем? зиндагӣ кардан дар кор ку. ҳар як чиз 4 та стадия мегузарад. якумаш стадия паника. мо фронти паника, май, июни паника буд, ваҳму воҳима. дуюмаш привикания, одат кардан. сеюмаш аллакай дони ҳомба даромада буронда анализ кардан. чорумаш аллакай чӣ мегӯяд кун? Не, бепарвогӣ. ҳозир мо сеюмашанда. мо ина анализ кардозем ки ягон ҷои гандагиш нест. ина бишини грипп боин. як маҳ баъд мо чорумаш мегузарем, парвоям намекунем. неки зиндагӣ кардан дар кор ку. ҳамин 4 та стадия ҳама ҷо мегузаранд. имрӯз биенем анализ кунем, дармонгоҳои больницаҳо анализ кунем, бисёртан ҳамин ковид не 70-80 то 90% аз тарса бурафтосиям, аз паника. вақте ки одам тарс ба мефурод, иммунитеташ 50% кам мешавад. ина физиология мегӯяд 50%. агар ки шумо 40%тон ягон касали қанд киди коҳиш ёфтагӣ бошад, ё ягон касали шуш кидагоист ки бошад, тамом шумо 10% мемонад, тамом. дӯстон, ваҳму воҳима гузашт. мо сеюм стадияанда. май июнанда буд ваҳму воҳима. ҳозир мо одат кардем, як маҳ баъд уже тамом бепарво мешем. худо мегӯяд рафтан мегирем. мо аз дига амун равии зиндагӣ худ ба дарондани мо дар кор. штан кади намешад, воҳима ки намешад. шӯм кор намунад, занам серҷоғ, бачаҳом дарс хондааму хушашини, қайномодарам гапҳои беҳуда мегӯянд, амакам сигарет мекашанд, арақ мехӯранд. ин ҳамаш чӣ мегӯяд? ин буд то моя. ин ҳозир ин бо миллион сол баъди моя мешавад. ин баҳона. агар ҳаракат кунем меём баракаташ. худованд мегӯяд ҳаракат накунем баҳона ёфтан мегирем. ин ҳамаш баҳона. ҳамон ба якумаш ин моддӣ чихеле ки мегӯям. ин моддӣ маъно шум ки агар мо ҳам пула наёбем, хоҳем нахоҳем мо определённо ҳар як кас буҷаи оилавиш ҳаст. медонем ки ҳар маҳ 2000, 3000, 5000 наёбем намешавад. буҷаи оилавия назорат кардан мебаштон ки занҳо сахт нарса дасти шумо ба. мардакои кораш ёфтан. ҳамин давра шуд ки мардако аку бекор мондоз. занҳо ҳамон будагиша агар сарфа кунанд, агар оила мегузарад ҳамин. саришу охираш 1 сол дига мо ин ки мешем. агар мана соли 1900 испания агар гирем, испанский гриппа 2 сол будааст. мана мо агар тирамоҳи соли гузашта сар шуд гӯем, ин тирамоҳ 1 сол шуд. ин як имтиҳон. худованд мегӯяд ки агар саратон ба вазбини фурод, имтиҳон када қабул кунитон, шумо мегузаритон. воҳима афтитон намегузаритон. ба маъное ки шумо худатон аз даст медитон. барои ҳамин моддиша тарафаша агар исрофаша даст бигирем, ҳамаш ҷобаҷо мешавад. буҷаи оила ҳамина доштан дар кор. ин худохан мегузарем, айн хавотири шудан дар кор не. бошад, ташаккур. анакнун ҳамин мо инҷо гуфта истодаем ки кадом ҷанҷол ё худ нофаҳмие ки дар оила мешавад, умуман муносибатҳои шояд сардтар байни аъзоёни оила мешавад, дар паси он ҳатман ҳамин як манфиатҳои молиявӣ ё худ ҳамун шароити иқтисодӣ ҳамун оила меистад. бо ҳамин гуфтаҳо розӣ шуда метавонед? таҷрибаи шумо ин чиро нишон дода истодааст? дар ҳақиқат дуруст гуфтед. бо мақсади пешгирии паҳншавии касали шароити коронавирус дар тамоми давлатҳои ба мо дуру наздик карантини хонаводагӣ эълон карда шуда буд. бо ҳамин дар асоси ҳамин карантин дар бисёр давлатҳои хориҷа хушунати хонаводагӣ зиёд гардида, бекоркунии ақди никоҳ рӯ ба афзоиш ниҳод. хушбахтона ин омил тоҷикистони моро ба ташвиш наовард. алахусус дар вилояти Суғд назар ба соли гузашта бекоркунии ақди никоҳ 416 адад кам,
ба қайди давлатӣ гирифта шуд. мутобиқи он ҳисоботҳое ки аз бахшу шӯъбаҳои шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд ба шӯъбаи раёсати асноди ҳолати шаҳрвандии вазорати адлияи ҷумҳурии тоҷикистон ворид гардиданд. дар 9 моҳи соли ҷорӣ 2857 адад бекоркунии ахти никоҳ ба қайди давлатӣ гирифта шудааст ки аз онҳо 1823 адад дар асоси ҳалномаи суд, 921 адад дар асоси аризаи якҷояи зану шавҳар ки фарзандони ноболиғ надоранд ва дар худи шӯъбаи бахшҳо ба қайди давлатӣ гирифта шуданд ва 14 адад дар асоси аризаи як тараф ба қайди давлатӣ гирифта шудааст. аз шумораи умумии бекоркунии ахти никоҳ 2305 нафар фарзандони ноболиғи то синни 18 сола аз тарбияи падар ё модар дур мондаанд. сабабҳои асосие ки таҳлилҳо нишон медиҳанд ки сабабҳои асосии бекор кардани ахти никоҳ ин аз ҳама пеш аз ҳама омода набудани ҷавонон ба ҳаёти оилавӣ, якдигар нофаҳмӣ, беҳурматӣ нисбат ба якдигар, дахолати шахсони сеюм, боз чӣ гӯям, майзадагӣ. ҳозир вақтҳои охир бисёр дар байни асаби бекорӣ дар байни мардум майзадагӣ бисёр ба назар мерасад. мо таҳлил карда баромадем хиёнати зан ва шавҳар низ дида мешавад ки дар 9 моҳи соли 2020 131 адад оила бо сабаби хиёнат ҷудо карда шуданд. боз имрӯз ҳамин омилҳоро мо ба ҳамин давраи пандемия рост омад ё хуб ҳамин шароити пандемия ҳамин ҳолатро ба рӯи кор овард гуфта метавонем? ин сабабҳо пештар ҳам вуҷуд доштанд, буданд, ҳастанд, лекин дар давраи пандемия ман фикрам зиёдтар шуданд, зиёдтар ба назар расиданд. даврае ки мо аз сар гузаронида истодаем ба кору фаъолияти худи ҷавонон чӣ хел таъсиргузор шуда истодааст? Чӣ хел проблемаҳо байни ҳамин ҷавонон, оилаҳои ҷавон рӯи кор омад ки айни ҳол аз он шояд худи шумоён маслан раёсати ҷавонон ё ин ки донишгоҳҳо бохабар ҳастед, огоҳ ҳастед? дар давраи аввал ки мо масалан дар паникани воҳимагӣ афтидем, дар ҳамон давра бисёро ба дарс намеомаданд. дар аудитория мешуд 10 кас дар байни 27-30 нафар, мисол ба 10 кас 12 нафар мешишт. ан чӣ ба падарам номадан ё модарам номадан, аз он ҷумла духтарон ё он нафароне ки мисол ба шавҳар доранд ё дигар нафарон ҳамкурсон мисол ба ҳоло ҳам мақсад баъзе вақт мешавад ки ан намеранд чӣ ба тирамоҳ шуд, давраи хунукӣ шуд, мисол ба авҷи коронавирус ё авҷи дигар беморӣ гириб ки шудан, то ҳатто мисол ба намемонанд дар дохили донишгоҳ дувори шудан ё дигар масъала масъала мисол пеш бигирифта. фаҳмо барои ҷалби масалан ҳамин гуна донишҷӯён хуб ба дониш ба донишгоҳ масалан шумо чӣ корҳоро иҷро карда истодаед? марҳамат. ҳангоме ки мо гардиши хона ба хона баргузор намудем, аз бисёри оилаҳо мушкилоти онҳоро хабардор шудем ва бисёри оилаҳо мегуфтанд ки бар асари ин беморӣ аксарияти мардум ба муҳоҷирати меҳнатӣ рафта натавонистанд ва фаъолияти худро чун ҳар мавсим пеш бурда натавонистанд ва рӯзгори онҳо, зиндагии онҳо бисёр ҳам чӣ гӯем ақиб нишинӣ кард, мушкилӣ пеш омад ва ҳамаи онҳо рӯйҳафтода буданд. чӣ хеле ки равоншинос низ гуфтанд, ба рӯҳии онҳо бисёр ҳам таъсири манфӣ расонида буд ва албатта ин таъсир бевосита ба оила ва оила ҳам ва хусусан ба ҷавонон низ таъсири зиёд расонид. ин аз кадом сабаб? ва вақте ки тариқи маркази миллии тестӣ ҷавонон мехостанд ки ба донишгоҳҳо ҳуҷҷат супоранд, аксарияти сардори хонавода, аҳли хонавода ба онҳо ба аксари духтарон, гӯем ҷавон духтарон иҷозат надоданд. бисёриҳо супориданд ҳуҷҷат, лекин баъзеҳо бо сабаби мушкилоти буҷети оилавӣ, нарасидани маблағ барои шарҳномаҳои донишгоҳҳо ба зинаи сеюми таълим ҷалб гардида натавонистанд. дуруст аст, баъзе фарзандон дохил шуданду аз сабаби он ки донишкади муоне баъзе донишкадаҳо бисёр шунидам ин гапҳоро аз сабаби рус будани роҳҳои муҳоҷирати меҳнатӣ онҳо ваъда ва имконият надоштанд ки падару модарашон кор мекунанду ва ё маблағ мефисонану омда ва ё хонданашона давом медиҳанд. ана ҳамин гуфтаҳои маълима ки ҳамин хел ҳодисаҳо буд ва оне ки хона ба хона гуфтем микро ва маҳаллии монда хонаҳои бисёр ошёна бисёр аст ва дар ана ҳамон хонаҳои бисёр ошёна тамоми моҳи маю июну июл гашта моҳо хона ба хона гашта ҳам масъалаи пешгириро ташвиқу тарғибот кардем, ҳам истифода бурдани заминҳои назди ҳавлигиро. ба ҳамин муносибат чунки об бисёр набуд, тавонистем ки бо роҳбарии раиси муҳалла ва фаъолони муҳалла
аз тарафи ноҳияи бобоҷон ғафуров ба воситаи ҷойбор об оварда ҳамон хонаҳоро обкатӣ таъмин кардем. ҳатто дар назди хонаҳои биноҳои баландошона бекорба хона вишита ҷангу ҷанҷол кардан, марду занҳо биромада гирду хонашона обод карда барои зимистон захираҳошон ба кишту кор кардан. ин ҳам як роҳи ҳалли мушкилот буд албатта. ман марҳамат маълима ҷон, ман бисёр мехостам ба суҳбати мо пайваст шавед ва воқеан ҳам аз ҳамаи ҳамин проблемаҳо шумо бисёр хуб огаҳ ҳастед ва мо хуб албатта инҷо гуфта истодаем ки шояд заминаи асосии ҳамаи ҳамин омилҳое ки баён кардем ё муноқишаҳое ки дар оила рух медиҳанд сар мезананд, воқеан ҳам як заминаи он албатта боз ҳамон иқтисодиёт ё молиявӣ ҳам ҳаст. гузашта аз ин шояд дар мавридаш ҳамин пандемия як таъсири мусбӣ ҳам расонида тавонист ба баъзе оилаҳо, чунки аъзоёни оила боз муттаҳидтар ҳам шуданд, якдигарро дурусттар хуб шунидаву гӯш карда метавонистагӣ ҳам шуданд, лекин акси ҳолатро ҳам мо мушоҳида кардем. шумо чӣ? чихеле ки шумо ҳозир охирин гуфтед ки ман чихел карда гӯям гуфта истода будам ки албатта вақте ки ҳама дар хона мешинанд, агар хонаҳои баландошона бошад, дар як ҳуҷраи муайян рӯзҳо нишастан, шабҳо нишастан барои бисёр оилаҳо муносибатҳоро тезу тунтар кард, зеро ки мумкин аст онҳо омода набуданд барои он ки ҳама якҷоя бошанд, зеро ки пагоҳи нонушта сари нонушта як шишта чихеле ки мегӯ бо бисмиллоҳ хӯрдаю ҳама ҷамъ набуданд, ҳама саросима вақти муайян хеста хеста мерафтанд, лекин бисёртар дар деҳаҳо сал фарқ мекунад, зеро ки заминҳои калонхонаҳои бисёртар доранд. вақте ки зиқ мешаванд баромада берим ба камтар сайру гашт мекунанд. мана фарзандони мо ҳам мисол мумкин аст ки дар ҳамин муҳоҷират бошанд ки дар онҷо мегуфтанд беҳтарин аст ки шумо ҳавои тозаро мекашед. албатта ин як чизи бошада, дигараш занҳои мо як чизро омӯхтанд. мо як хушбахтона ташкилоти ҷамъиятии гурдофарӣ дар ҷамоати деҳот дорем, бо ҳамкории ташкилоти мир ҳамкорӣ дорем ки ҳамин пешгирии зӯровӣ дар давраи пандемия бо мо ҳамкорӣ карданд ва омӯзондан бисёр занҳои зиёда аз 100 нафар занҳои мои ҳамин оилаҳое ки ба мо шӯрои муросои мо муроҷиат мекунанд. мо медонед ки мана шӯрои муросои аввалин дар ҷамоати мо оғоз ёфта буд ва ҳоло ҳам ин кори худро беҳтарин карда истода, зеро таҷриба омӯхтем, бисёртар оилаҳои ҷавон ва ҳатто калонсолонро ба эътидол оварда истодаем. ана ҳамин ташкилотҳо аз ҷумла соҳибкорон ба мо кӯмак карда истоданд ки ба чихеле ки ин шахсон гуфта гузаштанд ҷиҳати моддӣ агар таъмин бошад, албатта оила ҳам он чие ки ҳаст мехӯрад, мепазад, овора мешавад. аз ҳама беҳтаринаш ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон беҳтарин чизро ташкил карданд, яъне то 3 сола гирифтани маблағ, кӯмакпулӣ ва инчунин ба одамоне ки маъюб мебошанд гурӯҳи дуюм маблағ ҷудо карданд ва он шахсоне ки оилаи камбизоат мебошанд ҳоло ҳам давом дорад ба рӯйхатгирӣ ва раисони кумитаи маҳаллаҳо рӯйхат медиҳанд. аз ҷумла ҳар як шахс метавонад ба инҷо аз ҷиҳати оилавии худ маълумот дода ҳамин аъзо шаванд ва албатта программа муайян мекунад ки онҳо киҳо ҳамин ба ин оилаҳо муҳтоҷ оилаҳои ҳисоб мешаванд. аллакай гирифта истода ин ҳам як беҳтарин эътибори пешвои миллати мо буд ва оилаҳое ки ба мо муроҷиат мекунанд бисёртар аз ҷиҳати якдигар нофаҳмӣ, бекорӣ буд. ман мегӯям ки вақте ки аввалин мекунад шуғли инсон ганҷист. агар инсон шуғл дошта бошад, албатта як ҷанҷолам намешад. ҷамоати монда бисёр пахтачинӣ ҳозир ба ваjd даромадааст. мо занҳои гурӯҳи занҳо дорем ки то 80 сола занҳо мо гурӯҳ занҳо баромада пахта мечинанд, суруд мехонанд. ман мумкин аст ки бо воситаи телевизион дида бошедон. албатта мо гурӯҳи 8 гурӯҳи ҳамихел занҳо дорем ки инҳо 40 нафарӣ 30 нафарӣ занҳоро ҷамъ карда ҳамин на танҳо чиниши пахта, инҷо шоули дарвӣ ҳаст. албатта шавҳарашон ҳамроҳ мебаранд, меҳнати чихам ҷисмонӣ мекунанд. вақте ки ҳавои гарм ба ҳам кор мекунӣ, гарм мешавӣ, ҳамин бемориам мегӯянд ки ба гармӣ нест мешавад. вақте ки наметарсӣ баромада кор мекунӣ, албатта ин ҳам як плюс мусбӣ кори. худам шахсан ман яъне мушкилоти муносибат дар ҷамоатҳо дар деҳот воқеан ҳам ҳалли худро ёфтааст. дар шаҳри хуҷанд чӣ? масалан дар шаҳр чӣ? ҳамин муносибатҳои оилавӣ дар давраи пандемия дар ҳақиқат муроҷиат бисёр шуд. мо гурӯҳи кори рафтим, маълима воқиф рафтим, бисёр асос надорад.
ҳамин муносибат бо шавҳар чӣ хел муносибат кардан дар кор инро зан намефаҳмад. Аку имрӯз ва ин муносибатро давраи пандемия муайян кард ки зану шавҳар чӣ хел бояд самимӣ бошад, муносибат хуб бошад. имрӯз муноқиша байни зану шавҳар бисёр рафта истодааст. мо занҳоя талқин метим сабр кунед, таҳаммул. имрӯз мардҳо корашон камтар. акнун мардҳоро ки тарбия кунад. акун мардҳоро мо шӯъбаи корбознон ба оилаи шаҳри хуҷанд оилаве ки мардҳо оилаве ҳам медарон. мо мегӯем ки аха ин давраи пандемия ин санҷиш, мо бояд ки сабру тоқата пеша карда намода кор. ҳам занҳо аз хурд то бузург мо бояд ки сабр кунем. муносибати оилаҳо акун ҳамаи дар як хонавода нишастиянд, ҳамин хушноманд рафтори келима гап мезананд. ина муносибат дағал рафтор мекунад, мегӯянд муроҷиат мекунад, анами хел дағалона рафтор мекунад, амакпочо келима дахолат мекунад. ту ин қадар андохтӣ, ин қадар шуд, анами хел чизо бисёр. аку ина гуфтан дар кор не. ин як сирри оила дорад дар ҳар як хонавода. мо бояд ин сирра то ҳукумата барояд намо дар кор не. зани хуби фармонбардори порсо кунад марди дарвешро подшоҳ. ин хеле байти дӯстдоштаи ман мебошад, зеро вақте ки мардро мегӯянд ки шоҳи оила аст, зан бошад ба ин шоҳ вазир ҳисобида мешавад. вақте ки зан ба савод, ба тамкин, ба ҳунар мебошад, намегузорад ки сирри оилаи ӯ аз дараш берун баромада бошад. ва маҳз дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси вилоят муҳтарам Раҷаббой Аҳмадзода буд ки маҳз баҳри пешгирии ҳамин бемории сироятии COVID-19 ва пешгирии зӯроварӣ дар оила, хушунати хонаводагӣ, гурӯҳҳои корӣ фаъолияти худро бисёр ҳам дар ҷойҳо, дар маҳаллаҳо пурзӯр намуда истоданд. ва мо умед бар он мебандем ки ин бемории сироятӣ аз кишвари азизи мо ба зудӣ баромада меравад ва аз фурсати муносиб истифода бурда ба кулли сокинон муроҷиат карда мегӯям ки худ ва наздиконашонро, саломатии худ ва хешу таборашонро эҳтиёт кунанд, аз ниқобҳои яккарата истифода баранд, масофаи байни ҳамдигариро риоя намуда, аз пештара боз бештар хонаву дари худро озодаву тоза нигоҳ доранд ва ба гигиенаи шахсӣ риоя намоянд. бале, ташаккур, саломат бошед. акнун нигоҳ кунед, ҳамаи мо дар инҷо нишастагон ҳар нафар аз фаъолияти худ инҷо ҳозир ёдовар шуд. албатта шояд барои касе ҳисобот бошад, барои каси дигар воқеан ҳам бори дигар як зангӯла задан, ёдрас кардан ки воқеан ҳам имрӯз мо корбарӣ мекунем. албатта ҳаёт бо як майлон бо ҷараёни худ рафта истодааст ва он проблемае ки дар оила ҳаст аз ин пеш ҳам буд ки чандин маротиба мо дар ҳамин студия онро матраҳ карда будем ва имрӯз ҳам ҳаст ва шояд оянда худо кунад ки намонад, лекин мутаассифона ин ҳаёт аст, ин зиндагӣ аст. аз оғози барнома гуфтем ки ҳар як лаҳзаи умри инсон ғанимат аст. пас ана ҳамин ғаниматро барои фаҳмонидан, барое ки масалан ҳамун фазои муҳити оила ором бошад, аз ҷиҳати равонӣ солим бошад, имрӯз мо чӣ кор карда метавонем ва чӣ тавсияҳо дода метавонем барои тамошобинон ки воқеан ҳам ҳамин муносибатҳои оилавӣ маҳз дар ана ҳамин давраи пандемия ва баъд аз он ҳам бигзор мустаҳкам, гарм ва дар фазои ҳамдигарфаҳмӣ боқӣ монад. мо чӣ тавсияҳо дода метавонем? биёд аз шумо оғоз мекунем, баъд фикри дигарҳоро боз мешунавем. марҳамат. Саломат бошед. Боз ҳам рӯси када мегӯм, наличие образования еще не означает наличие ума. Дониш доштан ин ҳаргиз мазмуни боақл будан нест. Тогда как наличие возраста также не означает наличие мудрости. Бузургӣ ба ақл аст, на ба сол. ҳамон ҳозир ҳамин масъалаҳо дучор ки шуданд, худашон ки натонистанд. мегӯянд ки ман аз худ бурондам, ман асабам ором не, ман натонистам. ҳамун сарашӯриёғанаш, ину вайҳо натонистон. ковитон пурсидон ки ё он кас шумо маслиҳат дода метавонад менем. айнан бо анами мушкилот ба худи равоншиносон ҳам муроҷиат шуда истодааст. ба мо ҳам мебиён. мушкилоти оилавӣ. ҳамин мушкилоти оила ки бисёр мебиён. ҳозир давраҳо бисёртар шудагӣ. хоб. физиология равоншиносӣ чӣ мегӯяд? зан ақлаша сину соли 32 мегирад. физиология равоншиносӣ 100 соли охир, омори 100 соли охир аст. мард ақли худаша 43 мегирад. қуръони карим мегӯяд ки 40
агар ки чил шуд одам ақлаша мегираду ҳаёташа дигар намудкади мебинад. Чиниҳо чӣ мегӯянд? Китай хотите стать родителем, пройдите 3 этапа, 3 мучала гузаред он мегӯянд. 36 падару модар шудан ба 36. вақте ки мо 20 сола, ман худам 20 сола фарзанддор шуда ки мегуфтанд ки худаш бачаю аллакай бачаша гуфта. ҳозир ман ба фарзанди калони мегӯяд ки шумо укон ба мулоимтар муносибат кардосид, шумо аллакай нигоҳатон дигар хел, ман ба сахт меистодид. хайрат ки модараш ҳамсарам ақлаш расо ки мегӯяд ки укот ману дадота ату 14 сол кам мебинад ва 14 сол хутарак мобайнаш фарқаш 14 сол. барои ҳамин мо вай бо муносибата мулоимтар кардосем ки тез дилаш наранҷад гуфта. ту 14 сол бисёр дидагӣ. ин ҳамон маъно ки агар оилава каломи хурдми ақлаша гифтагӣ набошад, вай оила мекоҳаду халос. ман як оилае ки шуд 3 маҳ зиндагӣ кардем, духтар ҳамто бору бехӯшӣ баъд доштану бурафтан. ҳагӯ ҳаман домота назарам нагифт. чува ҳавай пулу чизаш анимоки баровар не. дадои ман фалонӣ. ҳамин сабаб дадои ман фалонӣ, бобои ман фалонӣ, очи ман фалонӣ. ҳавай бобои очам ҳа биё ҳисобаш мебурод. на очаш, на модараш каллаш ба намезанад ки ӯй духтарам. хай ту ёш, мо ёшига туя додим. ҳа биё ябо шинӣ маслиҳат кунем, тизе танқисишай. баъзе оилаҳое ки ҳичи танқисиш нест. ба гуфтаи устод якчи илова кунам ки воқеан вақте ки мо мегӯем ки муносибатҳои оилавӣ дар давраи пандемия, ин хатаре ки имрӯз ба миён омад ё ки вазние ки ин чизи нав нест. солҳои пеш дар давраҳои қадим ҳам буданд, лаҳзаҳои бисёр душвор барои мардум буда, лекин мардум дар ҳамон вақтам мавқеи оилаю оиладориро дар сатҳи баланд нигоҳ медошт. мана дирӯзака бо нумояндаи корбозанон мо як дар мактаби духтарони сарвар иштирок кардем. ҳамин омада истода будем ки як ронандаи такси дар кӯча моро дошт. баъд гуфт маълима куҷо рафта истодед? баъд ман гуфтам ки ба ҳамон ҷо, ҳамон масъалае ки духтарони сарвар. баъд гуфт ман бо як кӯмак кунед, ман як дард дорам, ҳамин дарди ман проблема маъмума ки ҳал мекунад. баъд мо пурсиш кардем, маълима муқаддасхон назди ман буданд. вай гуфт ки ман 2 кӯдак дорам. мисол зани мана модараш намемонад ки ба мо зиндагӣ кунад. яъне ки шумо кӯмак кунед, мо ба ёрдам кунед ки ҳамин ягон нафар раваду проблемашо омӯзаду ҳамон занима 2 фарзандаш кири биёрад. баъд моям тамоман ҳайрон шуда ман гуфтам ки барои ҳамон модари духтар, ҳамон духтараш 2 фарзандаш кири чӣ лозим дар хонаводаи вай? барои чӣ намемонанд ки ба ҳамин хонаи шавҳараш биёяд, зиндагии орому осудаи худро барад? имрӯз дар ҳақиқат хеле дуруст гуфтед, равоншунос дуруст гуфтанд. имрӯз мавриде расидааст ки новобаста аз дар давраи пандемия мо бояд ки ана ҳамун расму русумҳо, оинҳои миллии худо моя нигоҳ дорем. ман маълима гуфтана дар ин ҷо, маълима гуфтанд ҳамин вақте ки мо ҳам арӯз будем, ҷавон будем, дар мақомотҳои давлатӣ кор мекардем, лекин мавқеи оилаю оиладорӣ, хушдоман, хусур, иззату ҳурмати онҳо дар дараҷаи баланд буд. баъзан аз худа мо гузашт карда ба маълима ман нақл кардам ки мо дар ҳукумат вақте ки кор мекардем, дар ҳукумати вилоятам ва шаҳру ноҳиё ки вобаста ку масалан аз ҳамин баъзи истироҳати худа мо гузашт карда то соати 12 шаба ҷомашӯӣ карда, либосҳои дазмол карда, бачаҳои мактаба омода карда, баъд саҳар кор ба мерафтем ки яке нагӯяд ки ба ҳамсараш нигоҳ кун, ба фарзандаш нигоҳ кун. ва ҳамин имрӯзе ки инқадар зиндагии мардум бад нест. манамин пандемия агар аз як ҷиҳат чиҳои манфӣ дошт, аз дигар ҷиҳат мо ба бисёр як сабақи мусбӣ дод. вақте ки мо дар фейсбукҳо дидем ки мардум закруткаҳо кардан, мева ҷоҳлотҳоро захира кардан, чӣ қадар занҳо дар хона ба дӯзандагӣ машғул шуданд, ҳунарҳои халқӣ ёд гирифтанд, сарҷамъ кардан якдигара. аз ҳамин заминҳои назди ҳавлигӣ ки маълима темиро гуфтанд бисёр вақт мардум истифода намебуд, партофта мондагӣ будем, анамҳои истифода бурданд. инам барои мо як сабақ шуд ки дар мушкилот мо бояд ки сарҷамъ бошем, мо бояд ки расму русумҳои миллии худа аз хотир набарорем. ман аз кӯча мегузаштам, рӯзи интихобот буд, як ҳамон саҳаре ки овоз додему омада истода будам, баъд як зан ба ман муроҷиат кард, гуфт ки маълима
ман шуморо хеле бисёр дар телевизион мебинам, дар симои мустақили як. баъд гуфт ки ман як дархост дорам. вақте ки шумо ин дафъа дар телевизион мешавед, як маротиба гап занед ки ҳамин занони мо, духтарони мо, оилаҳои мо ба тозагӣ ҳам риоя кунанд. дар ҳамон кӯчаи калон ҷойбора соати 6 саҳар ба ва зан тоза кардост. баъд нишон дод ки ин чӣ қадар дар он ҷо як партовҳою мардум бароварда партофтиянд. охир ҳамин дар давраҳое ки мо ҷавон будем, падару модари мо мегуфтанд аз хонат ҳамин партовҳоро ба кӯча набарор. барои чӣ набарор? дигар хел карда мегуфтанд гапи хонаводаи ту ба кӯча мебарояд. лекин гап михел набуд. мақсад он буд ки тарбия кунем ки тозагӣ дар хонаи худат бошад. ҳамон чизе ки партов аст дар хонаи худат, ҳамона дар ягон ҷо бояд ки ҷойгир кунӣ. вақте ки ҳамин арӯси духтара медоданд, мегуфтанд ки ту ҳамон ҷо ба рафтимӣ, ту бояд ки ҳамон оилая расмаш ба, русумаш ба, ҳаминаш ба тоқат кунӣ. баъд ҳамин масъалаи анҷуму либосам ин як чизи карофар набуд. ҳамон ба чӣ қадр касе кордор набуд ки тарафи арӯс тарафи домод ба домод тарафи арӯс чӣ қадр анҷум. гап дар сари он буд ки оила мустаҳкам шавад. гап дар сари он буд ки сару либос ин чизи дуюм дараҷа аст. ин ба эътибор додан нашояд. ва дар ҳақиқат хеле дуруст гуфтед ки имрӯз масъалае ки ҳамин баъзе духтароне ки онҳоро ҷавон ба шавҳар медиҳанду ваҳо аз ҷиҳати оилавӣ худашона оилашона аз тарафи домод баланд медонанд, ин аз пас будани тафаккури онҳо аст. тафаккури падару модарашон аст. бобои очам наход ки чизу чора аз бахти фарзанд боло истад. ва барои ҳамин ман фикр мекунам ки дар ҳақиқат бояд ки имрӯз аҳли ҷомеа ҳам падару модаро, ҳам ҷавонон, ҳам худи ҳамин духтароне ки ба шавҳар мебароянд. мана инҷа ба муаллима гуфтанд ки соли гузашта дар ҳамин нишондиҳандаҳо нишон дод ки бекор кардани ақди никоҳ кам фаромад. ин хуб аст, бигузор ки кам фаромада бошад. лекин дар байни дар ҳамин раванд ин вуҷуд дорад, ҳамин проблема вуҷуд дорад. мана вақте ки дар маҳаллаҳо, мана имрӯз гап дар сари маҳаллаҳо рафта, ана ҳамин мо ҷавон будем, дар маҳалла зиндагӣ мекардем дар давраи кӯдаки мо. анамин нафароне буданд ки сину солашон калон, худашон як обрӯи нуфуз дар маҳалли зист доштанд. вақте ки дар ҳамин оила як моҷаро мешуд, онҳо ҳатман мерафтанд, ба онҳо ба хушдуманам як гап зада ҷош башинонда мемонданд, хусур биям як маслиҳат медоданд, арӯси домод биям маслиҳат медоданд. гап аз ҳамон маҳалла то суда намерафт. акун имрӯз ки то ҳамин дараҷае ки мо фақат ба ҳамин масъалае ки ба шукронаи ҳамин истиқлолията мекунем, оромии осоиштагӣ мекунем ки мо зиндагии бад аз дигар давлатҳо надорем. дар мо мева бошад, замин бошад, об бошад, ҳаёт бошад. мо нафароне бошем ки хонданд, пӯшиданд, хӯрданд, ҳамин қадар имконияти васеъ дошта бошад. мо бояд ба муносибатҳои оилавӣ эътибори ҷиддӣ диҳем. мо бояд оила дар ҳама вақт дар сатҳи баланд бошад. дар ҳақиқат ман ҳамин фикр мекунам. саломат бошед. раҳмат саломат бошед. як чиз ҳамроҳ кунам. назди ман вақте ки мебиёянд мегӯям ки ҳамана мо ондим мана келин гапа нагифтосиян ё ки домод нагифтосиян ё падару модар халарсон мегӯям битон оилавӣ битон. шумо мусулмони, ҳамо мусулмон, ман ба исбот кунед. ҳамо 5 вақт намоз мехонем, ҳисоб не. мо калимаи гардондагӣ, ҳисоб не. чӣ хел ҳисоб не? мо закот метиҳем, одамои доро шикаст ба нагӯеда не. ман худам хонтон бимерам, масъалаи ҳал кунам, ҷудо накунам. мо доро, мо закот ҳам метиҳем. шумо мусулмон не. чӣ хел шумо тизе гуфтосед? мо ҳаҷ биам рафтаги ҳаҷа бутун дам ба нагирид. баъди моям худо медонад бо чанда банд мешавад. худованд гуфта ки не 5 рукни исломо кунад вай соф не, ё ки закот диҳад соф не, ё ки дагон раҳ обод кунад, зану шавҳарӣ кунад соф не. якта вазифа, якта вазифа. ту мусулмонми? ҳа. ту бани одамми? ҳа. ту паёмбари худованди карима охиронаша беҳтаринаш қабул мекунӣ? ҳа. исбот кун. ман намоз мехонам? не. ман закот метиҳам, ман сухани нағз мекунам? не. хулқу рафтора беҳтар карда дараҷаи олива бурдан. ман ба мебиём шумо тарафи моддӣ кади доро, раҳмат. шумо чӣ хеле ки ҳозир дунёвӣ када гирем, долларатон бисёр. вай тарафа дунёи дигар гузаштан ба долларатон ҳайме. валюта ҳайме гузаштан ба.
ай валюташ тизе охирата валюташ аймиш хунта вай тизе валюташ савоб савоб с баробар s1 s2 s3 ислом ин дақиқтарин илм дақиқтарин илм ҳама чиз ҷобаҷо ислома то дараҷаи мукаммал кардаи ки гиритон истифода баритон ҳеҷ ҷои камукӯзиш нест не ки мо ақл ҳай мегӯиму ақл як чиз тоқчу мондагӣ ҷангу ҷанҷол пулам ҳай долларам ки мехӯрам вай ким шудааст ҷавобаша те бачаҳои ҳисобаш мебурад зинда ятим ӯй пайғамбари худо гуфтосиянд ақла додагӣ ки хулқу рафтора беҳтарин кунем майлаш савобаш чӣ s1 5 рукни ислом калима мегардонид намоза мехонид закот метид илоҷаш бошад ҳаҷба меерид ин ҳамашаш рӯза мегиред 5 дигари мобайнаш агар кунитон мо фарз гуфта ки пайғамбари худо гуфтанд ки суннаташам кунитон беҳтар мешад ки бадтар намешад агар рӯза гиритон душанбе панҷшанбе беҳтар мешад бадтар намешад агар тонитон s1 s2 чӣ муносибат s2 масъала ҷудоям ваз бин ҳозир ман шумо миллион та одамое мебинам ки s1 ба дараҷа када мондагӣ s2 рафтагӣ нада мебахшид гӯ ягон ҷо тӯри не худованд мегӯяд а s2 сар мекунам пурсидана чунки s1 ҳама мекунад s3 сонивай раҳ обод кадану фарзанди ба фаросод мондану инаш s3 дигар s2 озиш кардакиш не ҳай тоба кун аксарият пулдоро гуфтасия ки ман хонаи будка додам ман тия хона мондам кор накуням не ё ин ки шавҳар бе шумо ким шудид ки ман камад мекунем мана дадом фалони s2 0 ҳаме ки вай тарафба мерим s1 ҳамаша s2 мо хӯда адо мекунад минус як ки шуд тамом як ривоята пайғамбари худово онда гуфтаги пайғамбар гуфтаги ки ҳамин s1 s2 мо фаҳмондатид як одами ҷудоям доро намоза мехондаги закото медодаги ҳамаш нағз вай тарафба гузаштаги s1 кӯҳи уҳуд боин худованди карим гуфтаги нағз қабул намозҳои хондосид закотҳои додосид намозҳои шабам хондид нағз акун s2 беним ки 100 кас қатор шудааст s2 муносибат чо кардид як кас буронда занашон якум гуфтаги ино намоз гуфта ма ба бутун нигоҳ намекардам ҳар як марданда зана аввал розӣ кунонда ҳар як марда бекор худованди карим одам алайҳиссалом аввал сохта киши не фарзанду бурондан ино шабу рӯз намоз мегуфтанд ма ки ҳозира ки дагӯем на шахмат бозӣ мекарданд на хоккей бозӣ карданро ёд доданд на ошиқ бозӣ карданро ёд доданд як падария ҷош бувардан як лалак сохтан ҳамроҳамо як скворечник сохтан як дарахшон нест унҷо ҳамсояҳо қатор мешаванд ҳар як бор роҳгузарашон мошини ҷипи худашон ки мегузараштанд хошхаву як салом алейк намекарданд мегӯянд гиритон асавобаш а s1 ҳар як кас ким норозӣ гиритон 90 кас мегирад s1 адо кӯҳи уҳуд адо 10 кас дига мемонад ин s1 адо шуд кӯчо мо ям ҳоли ҳай жалоба мо таги дасташба кор мекардем олика вақташба намедоданд мо больничный буро мегӯем куҷо даври союз адо шуда ки больничный нестааст 11 кор 12 отпуск нестааст иғлақ шумо частный корхонанда 10 кас мегирану гуноҳашона боли калашон мепатон минус 10 мешад адо яъне мака чӣ меравӣ дилеро дарёб мазмунаш ҳамин яъне муносибатҳо набояд вайрон бошад ҳатман бояд инсонигарӣ ҳама доро шудост раҳмат маълума гуфтанд ман 15 давлат рафтам ман баъди африка фронтгананда аэропорти заминшин мучи кадаги будам бӯса кадаги будам як мисӣ гуфтанд ки писарам чока тинҷими ман гуфтам бивоҷо написид ман африка ондам гуфтам ина бенед муносибат бутун мебахшед бутун коҳи дост ҳама ӯ кадост ки мо намозамо мехонему кормо када мегашам мегим не худованд намепурсад ин s1 чунки s1 тонитон нағз натонитон s2 шумо кашолка метонад яке аз пешниҳодҳои ман ҳамин ки ҳамин кордиҳандаҳо вақте ки рекламае мехонед 18 сола 35 сола ба кор мегирим мегӯянд вай келинчаке ки имрӯз хонава келин шуда рафтааст вай таваллуд кунадме вай шавҳарашме нигоҳ кунадме хуштоманашме нигоҳ кунадме хонадме фарзанд калон кунадме хай
имконият метиҳанд ҳар рав ҳами хел будааст кор будааст рафта нашбад ана хиёнати шавҳар зиёд шудааст гуфтастим ку рафтагӣ ақлаш будагӣ гуфти маълима ки моҳо мана шаба танӯр кардим нон пухтим ҷумшоӣ кардим кор ба давидим бача калон кардим 19 солагиҳо мо кор кардагӣ ман ҳозир ҳамин сол 1 августанда 50 сол шуд собиқии корим аз 19 солагим кор кардагӣ ман яъне 3 фарзанда калон кардам хушдоманд дигар ҳамаша карда тавонистим ана ҳамин хиёнат аз чӣ баромад истодааст вай корба мерад сару либоси харидани падару модарҳо ҳамон оилае намедонад ки вай оила вай шим пӯштанба мемонадми намемонадми чотта костюмюбки шимдор мегиранд пагава мегӯяд ки ман пӯшта ина корба мерам намеригад ана дидид ки ҷанҷол хулоса ин ҳаётанда бисёр чизҳо ҳаст ки аз дидана ё аз омӯхтана ҳамин хел хулоса омадам ки ҳамин кордиҳанда корба гифта нашбад ё тартибу интизомба нигоҳ кардан дар кор ё ҳамун келинчакои нав корба мерафтаги ақлу тамизаша кор фармудан дар кор эсду обод шавад гӯяд ана ҳамин хел чизҳо ҳаст ки охир хеле ки сари баромадшонба гуфтанд ақли занак 36 медаромдааст вай аз 35 сола то 35 солӣ мегирад вай ҳоли ақлаша ақла ғундошта гирифтагишне ани мардак баъди 40 медаромдааст унҷо коркадостаги 40 сола вай ҳавасаш мебиёд ин ёшакак ин вай худаш мард ҳам дошта наметавонад зан ҳам мебинад ки хонашанда якта мардак шистааст адасташ ҳичи кор намебиёд кор биёд пул ёфта намебиёд мебинад ки сухани нағз ва ин нағз на ҳама занак ина тоқат карда метавонад ҳаст ки оилаи вайрон касост бача назарашба наменамод дутта сета бачаи партифта бурафсост хеле ки гуфтанд падару модарҳо гунаҳкор гуфтанд духтарашон якта будааст якта оила ва шавҳар ба додагӣ акун ҳар рӯз мебиёну мегӯянд ки вай ҷудо шавад ин ё домод хонам баравад о вақти додагинда ин хел маслиҳат нест ку ман духтарама ёбка достам хулоса ана ҳамин хел масъалаҳо ҷудо бисёр аст ки мо тавсия медиҳем ки ҳамин кордиҳандаҳо ҳам ҳамин чизба аҳамият диҳанд ман камтар эҳсосот додам чунки бисёр хафа мешавам бисёри вақт ҳамин ҳодисаҳои дида ки хиёнат каростиян келинчакои ёш айнан дар ана ҳамин давра боз бисёртар ана ҳамин даврада боз бисёртар ва ё ва кор ҳай мардак ва кор нест ва ё кор када мебиён омда чихел ки гуфтам ман кор када омдостиям бекор штид вай мехезаду ҳоли ман бекор штаме апага намери кор ба мугӯяд ана дидид ки ҷанг мобайн ба муноқиша баҳс дида ҳамин муҳаллаҳоя умуман муҳаллаҳои шаҳр баям мерим зарур шавад ҷиғ занан ваи муросокати ваи хушдоманомо буд маҳфили хушдоманомо вай маҳфил кати мерафтим ана ҳамин хел чизҳо ҳаст ки бисёр барои вайрон шудани оила муносибатҳои оилавии вайрон шуданаш сабаб шуда истодааст ки ҳамин чизҳоро эътибор ба гирифта номо дар кор хушбахтона имрӯз давлати мо соҳиби истиқлол аст чихеле ки агар мо аз умор назар кунем агар 9 миллион аҳолӣ мавҷуд аст дар ҷумҳурии тоҷикистон 70% онро ҷавоно ташкил мекунанд чихеле ки равоншиноси мо гуфтанд ки дорои 4 диплом ҳастанд ман ҷавоноеро мешиносам ки ҳатто дар 2 ё дар 3 ҷо кору фаъолият мекунанд онҳо дар ҳамааш яъне вақти худро меёбанд вақте ки сухан дар бораи хиёнат рафт ин дар худи ҳар як шахс вобаста аст агар шахс оилаи худашро дӯст дорад оила чихеле ки мо мегӯем муқаддас аст агар ҳамсари худро дӯст дорад агар муҳити оила солим бошад ҳеҷ вақт ё зан ё мард хиёнат намекунад ҳатто коргар ҳам бошад донишҷӯ ҳам бошад ва хиёнат намекунад ба ин роҳ ҳам намедиҳад ба фикри худ ҷой ҳам намедиҳад албатта ман боварӣ дорам шояд аз бекорӣ ҳам сар мезанад ана ҳамин хиёнат инҷо муаллима бисёр як нуқтаи муҳимро гуфтанд ки нигоҳ кунед пайи он чӣ қадар андешаҳо кушода шуд яъне омор чиро нишон медиҳад бештари сабаб дар мавриди ҳамин вайрон шудани муносибатҳои оилавӣ ин хиёнати як тараф зан ё шавҳар аст аз тарафи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат пешвои муаззими миллати мо муҳтарам эмомӣ раҳмон ҳатто дар бораи баланд бардоштани мақоми зан дар ҷомеа ки 3 декабри соли 1999 ба тавсиф ресидааст яъне онҳо пешвои муаззими мо мехоҳанд ки бояд кадрҳои роҳбарикунанда аз ҳисоби зан шавад чунки зан имрӯз роҳбар зан мутахассиси бузург аст ва зан масъулиятро бештар ҳис мекунад чихеле ки устоди мо шуҷоат ҳасанова таъкид карданд ва баён карданд яъне онҳо ходими намоёни давлатӣ ҳастанд ва чихеле ки баён карданд
мисол то 12 шаба ҳама корҳои хонаро ба сомон мерасонаданд. бояд ҳар як зан, ҳар як ҷавон духтар қавӣ ирода бошад, оилаи худро дорад, ҳеҷ вақт хиёнат ба вуҷуд намеояд. ин фикри шахси ман аст. ташаккур, саломат бошед ҳардуи шумо. марҳамат, агар пешниҳод бошад мо мешунавем. марҳамат, бисёр мехостам мавзӯро саропо бисёр гӯшу ҳуш шунидед. андешаи шумо ва пешниҳод. ҳоло ки ман оиладор нестам, ҳоло ки ман ҷавонам, ба чашм худам бинам 60-70% ҷавонон ба меҳр оқибат не ба пули мол ошиқ шудагӣ. ҷавонро мебинад, дар ҳақиқат ҷавонро мебинад, ҷавони хушрӯ зебо мебинад, кисаша нигоҳ мекунад, оё пули мол дорад ё не. оё пули мол надошта бошад, не ин ҷавон намешавад. ё ки ба хонаҳо меранд, хостгору меранд. чихеле ки даври пеш буд, аввал ба хонаҳо хостгорӣ мерафтанд. ҳозир бошад ба донишгоҳ, ба донишкадаҳо меранд хостгорӣ. духтаре абор бина ман маъқул не. агар маъқул набошад не намешавад. ба чашм худам дидам, дар донишгоҳ будам, якта занак омад пешам, фалон духтаре ба мо нишон дед. духтаре дид, духтар камтар, гуфте сабзина духтар. Не, гуфте ин духтар пеши духтар ба. Не, ин духтар намешад, ин духтар сиёҳпӯст ман ба. туғри намебиёд. мана ҳар як фарзанд дар пеш падару модари худа ширин аст. шумо ба кадом ақл ки ҳамун занак, ба кадом ақл ки пеши духтаро ҳамихе мегӯӣ. духтар ва чӣ меша ояндаш, чӣ ва худаш чӣ фикр мекунад. яъне албатта ин даҳолати равонӣ ҳамон духтаракам таъсири манфӣ мерасонад. ба пули мол ошиқ шудагӣ ҳозира ҷавоно 70-75% шон. чихеле ки дар сомонаи иҷтимоӣ дар фейсбук хонам, якта мард вай кард нависад, видеоролик кара ҳамту дар фейсбук партофт, мегӯд ки ман 10 моҳ пеш ман аз хона буромада ба муҳоҷират омадам. мегӯд ман ҳамин 1 ҳафта 2 ҳафта пеш фаҳмидам ки занам оиладор шудааст. занам ман 10 моҳ боз ман кор мекунам, давра вай пул рӯй мекунам. ин қиссаи воқеӣ аст? ин воқеӣ аз сомонаи иҷтимоӣ хондед. воқеӣ аст ва дар ҳамин давра рух додааст. дар ҳамин давра рух додааст. моҳои ба фикрам моҳои май ё апрел шудагӣ ин кор. мард гира кара мегӯяд ки ман чӣ кор кардам, мегӯяд ман пул фиристодам, мегӯяд ва занаш аз истифода бурда шавҳар кара буромада, не фарзандор не оиладор шудагӣ оилаи ҷавону барои чӣ партофта меравад муҳоҷират? ин пахлӯҳои масъала нест аст. акнун вобаста ба мавзӯи имрӯз агар ягон пешниҳод дошта бошед мешунем. чӣ хел муносибатҳоро устувор нигоҳ дорем? хуб муносибатҳо гарм бошад, самимӣ бошад, бахусус дар ин марҳилае ки имрӯз мо аз сар гузаронида истодем. бисёр як марҳилаи ҳассосу бояд мо аз ҳама чӣ эҳтиёт бояд кард. ман ҳозир як чиз мегӯям, чизе ки мо шунидем ва ҳамчун рӯзноманигор ман хуб албатта ман бемавқеъ буда наметавонам нисбати ин масъала. шароити имрӯза ба ҳама маълум аст ва қонуни танзимро ҳамаи мо риоя мекунем. имрӯз бо иштироки 40 нафар тӯи хонадоршавӣ баргузор гардида истодааст ва ошитӯй нест ва дигар. ана ҳамин боиси он гардид ки имрӯз баъзе аз онҳое ки барои писари худ арӯз кардани ҳастанд, шояд барои онҳо сабуктар мефарояд, осонтар аст. мегӯянд ки духтар бисёр, тӯй осон, сари зулфи ту набошад, сари зулфи дигаре ва аз ин ҳисоб ҳам шояд ҳатто то 1 сол, намедонам 1 моҳ 3 моҳ ин марҳилаи худ як шиносоӣ аст ва дар ҳамин марҳилае ки ҳоло масалан ҷавонон ҳатто якдигарро дуруст намедонанд, агар дӯст надошта хонадор шуда бошанд ва дар ана ҳамин марҳилаи шиносоӣ оила ҷудо мешавад, ҳолон ки як ҳаёти бисёр як бузурги калон дар пеш аст. охир вобаста ба ана ҳамин масъала андешаи шумоён чӣ хела? бачаҳо, духтаро ки ҳозир бисёртар ба фотиҳа ҳастанду ҳамин вақти тӯйкунӣ ба хоҳиш надоранд ки 40 каскади ваҳо тӯйшона барпо кунанд. мехоҳанд ки бисёртар 100 каса сер одам тӯй шавади. дар ана ҳамин фурсати мобайни ҳамин 1 моҳ 2 моҳ ба агар ба фотиҳа бошану якдигарашона нафаҳману ягон вай шавад, агар чи аллакай а якдигарашон хафа, гапи якдигарашона аллакай бардошта натавонистосиянд, якдигар аллакай ваҳо норизо, ҳоло он ки дар пеш дар ҳаёт ҳоли пешанд зиндагӣ карднашон дар кор, якдигара фаҳмидан дар кор, аллакай онҳо дар ана ҳамин вақти ҳоло ба тӯй нашуда якдигарашона фаҳмидостагишон не сухан аз тарафи
норозигӣ аз тарафи ҳам духтар ҳам аз тарафи писар бисёр шудааст. ҳамина мо бисёртар дар ҳамин вақти дар маҳалҳо мо инҳои бисёртар мушоҳида кардостем. барои ҳалли ҳамин проблема маслан шахсан худи шумо чӣ кор карда метавонед? чӣ хел пешниҳод доштед? анакун барои ҳалли ҳамин проблема ман гуфтанӣ ҳастам ки ҳама бо сабру бо таҳаммул бошад. дар ҳар хонадон бигзор шавҳар ҳамчун мард ба хона ворид шавад ва гӯяд ки зан гӯяд ки ана падарат омада истодаанд, гӯяд гарчанд вай пул намеёбад. рӯзҳое буд ки вай бисёр пул меёфт. имрӯз вай дар хона мешинад. албатта барои зан вазнин, лекин ҳамчун фарзанд аст вай. имрӯз бисёр мардҳо дар хона нишаста қатори фарзандон ҳастанд. барои вай мепазӣ чизҳои беҳтаринро барои вай пешниҳод мекунӣ ва ин рӯз мегузарад. чӣ хеле ки мегӯянд рӯзи қатъӣ мегузарад, мемонад, дигар чӣ мегӯянд. барои ҳамин зиндагӣ мисли дарё авҷ дорад, мавҷ дорад, гоҳ ба қараш фарорад, гоҳ ба авҷаш барорад. имрӯз ки гузашт, албатта ҳамин меҳрубониҳо набояд аз хотир барояд. ба умеди неки ташаккур. саломат бошед. марҳамат. барои мо фарзандон ҳеҷ гоҳ ё алоҳидагӣ падар дар кор нест ё алоҳидагӣ модар дар кор нест. барои мо асос чӣ лозим аст? оилаи мустаҳкам. падару модарро дар якҷоягӣ мехоҳем. фазои психологии оиларо чӣ хел мустаҳкам нигоҳ дорем, солим нигоҳ дорем? якумаш муроҷиат падару модарова, ҳам тарафи шавҳар, ҳам тарафи духтар дахолат накунанд сахт. агар духтаре ки доданд ҳамина фаҳманд, дарк кунанд ки мо ҳамон медонем ки ҳамун духтар ани ҳамун тарафу, неки ҳамона дарк намекунем, зершӯр кади. ман духтарама ёд кардам, ман донам шавҳарба намедодам, акуҷо ман ҳамун оилава додам. додид, тамом. духтар рафт. духтар биёд, духтарам дуруст менағз, меа падарат модарат дуруст ме. ҳа дуруст нағз. ишкамат серме, ҳа лакутӯб нашудоз малатукӯб. даштом нашуд, не, шуд хушбахшав. онданги ҳа оилашон зеб аст. хилдениканда зеб будааст. дадошон зе кор мекунад амакат, ё модараш зе кор мекунад, мобайнашон саҷира мекунами неми. қайниду қайнсиниду ваҳо чӣ хел гап месадааст. мо гӯй биё як чалов кунем, мебахшид кун, мебахшид. вай шавадам. ин ҳамаш дағалшад, ин ҳамаш бефаҳмӣ. 1000 падару модар 40 бошадам, 50 бошадам, 80 бошадам, мебахшидам. ин бефаҳмӣ. падару модар аз удаш набуромаданд, донанд ки унҷава ҷавоби вазбин, инҷава не, инҷа ҳамаш мегузарад. унҷава ҷавоб ҳар якташ мешад. манам мешад, маълимам мешад, мавзӯам мешад, ҳама мешад ки фарзандои 4 ишкилиша буд кадито меҳа. духтару спордито меҳа. муносибати эс-дуи ҷошба мондитоми. ҳа, ҳамин якумаш. дуюмаш, падару модаро илтимос, эгоизм. мо ҳамо эгоист. ҳамто ки зану шавҳар додем, тезтар бачадор шав. тезтар бачадор шав, ман то муданаме бенам неварая. тезтар бачадор шав, ман набошад чо мерам, ман касалшо мурам чо мекунӣ? ҳӯй, монед якбор зиндагӣ кунанд. зану шавҳар якдиришона якбор фаҳманд, шиносанд якбор. як арӯи физиология тухмошон пухта расад охир. не бачадор шав, бачадор шав. ва баъзе боли ҷангу бачадор мешаванд. пеш аз ҳамон мебахшидам калонсол шавадам, хуфту хоби асаби ором ки даронданд акор. бисмиллоҳи раҳмони раҳим ки даронданд акор. падару модар дуоша гифта даронданд акор. онҷо падару модари духтар мебахшид як ҷош бутун ягонта кӯчу тӯри намебиёд. ё падару модари писар ҳамиха як зул мекунанд ки вай духтар боли мосмонда нигоҳ мунад. илтимос саросима накунидто монтон якдишона шиносанд. ани мо худомо биз бачаҳомо тавал шудагӣ мо ҳушамо кӯчанда, ҳушамо ошнобозинда, келин якта дастанда бача яданда қайно дод гуфтосанд, иснанда магонда чо гӯшта мӯйланд духтид мегӯянд. падари ман мегӯянд ки ман бачам ба хӯҷин, бачаш ба хӯҷин немегӯянд. раҳмат падарам ба. мегӯяд ки ман бачам ба хӯҷин, ман бачам ба бачаш ба хӯҷин не. ман неварам ба бӯйлус биди ҷониб гуфта эрка кадам ба хӯҷин. вай ба чӯ эхе гуфтам ба дод гуфтам ба хӯҷин не, вай сахт кор фаҳмдам ба хӯҷин не. келини неварам ба умуман ма хӯҷин немегӯянд. мо ҳамамо дунявӣ мегӯем, намедонем ки динӣ ки ҳамаш савоҷоб мешавад. яъне ҳар як амали мо беҷавоб намемонад. ҳар як амал ба ҷавоб метиҳем. ва подоши ин амалро ҳатман мебинем. чува гӯем ҳам ҷавоб метиҳем, кун гӯем ҳам ҷавоб метиҳем, накун гӯем ҳам ҷавоб метиҳем. қурони карим ҳам ҳамихе мегӯяд. ман шумо беҳтарин карда додам, кор фармоитон, ақла кор фармоитон. нафса охир як пахш кардан дар кор ку. ани мо не ҳозир ҳама
моддипараст шудагӣ. нафс аз болои ақл ғалаба мекунад. нафс ки аз болои ақл мешад ва ҳайвон ранги ҳайвон мешад. вақте ки ақл аз болои нафс мешад ва ранги фаришта мешад. худованди карим гуфтагӣ ҳамин ду чиза агар дарк кунем хеле ҳаёт сабук мешуд. ташаккур, саломат бошед. марҳамат. устод хеле дуруст гуфтанд дар ин ҷо. ман фикр мекунам ки имрӯз ба тамоми шаҳрвандон, ба падару модарон, ба бибию бобоҳо, ба он нафароне ки барои онҳо зиндагӣ ин як чизи муқаддас аст, мехостам муроҷиат кунам ва бигӯям ки мардуми тоҷик аз азал ба оилаву оиладорӣ диққати махсус медод. мо бояд рӯ ба ана ҳамон гузаштагони худ нигаронда бошем. як шоир мегӯяд зиндагӣ дар садафи хеш гӯҳар сохтан аст, ба дили шӯъла фурӯ рафтану нагдохтан аст. зиндагӣ осон нест. барои ин ки расидан ба зиндагӣ, ба ҳадафҳои зиндагӣ, ба мақсадҳои диниву дунявие ки дар ин ҷо гуфтед, мо бояд ки имрӯз омода бошем. ҷавононро ба ҳаёти оилавӣ тайёр кардан, ба онҳо додани сабақи зиндагӣ, ба онҳо додани дониш, ба онҳо додани бахту саодат дар дасти ҳар яки худи мо аст. мо худамон метавонем ки ҳамин фарзандони худ, пайвандони худ, кӯдакони худ, атрофиёни худ, хешу таборони худро ба роҳи рости зиндагӣ ҳидоят кунем. ва ман фикр мекунам ки агар ҳар як нафаре ки дар ин ҷо ҳузур доранд ва ин намоише ки симои мустақили вилояти суғд, ҷумҳурии тоҷикистон, шаҳри хуҷанд ҳамарӯз дар ҳамин масъалаҳо хеле хуб як нишон медиҳанд ва онро мавриди муҳокима қарор медиҳанд. вақте ки дар кӯчаю паскӯча мегузаред, мардум ҳатман муроҷиат мекунанд ва андешаи ақидаи худро мегӯянд. мегӯянд ки ҳамин нишон доданд, гуфтанд, ҳамин чизҳоро пешниҳод карданд. ана ҳаминро мо боз бештар кунем, бо мардум наздиктар бошем, аз зиндагии онҳо дур намонем. барои мо як оила вайрон шудан, бекор шудани акти никоҳ ин чизи оддӣ набошад. мо бояд бетараф набошем ва на ҳамон таҷрибаи худ, зиндагии худ, таҷрибаи гузаштагони худ, он чи ки имрӯз қонунҳои дунявӣ ҳам мегӯяд. мана ҳамон кодексҳои оила ҳаста, мо мегӯем имрӯз конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон ҳаста. мо бояд ки ҳам ба ҷиҳатҳои динӣ, ҳам ба ҷиҳатҳои дунявӣ он риоя кунем. ва пеш аз ҳама худи ҷавонон имрӯз бояд ки барои худашон, барои зиндагии ояндаи худашон, пеш аз он ки оила барпо кунанд, аввал фикр кунанд, аввал андеша кунанд ва аввал барои он ки ҷавобгар ҳастанд, масъул ҳастанд. шумо як хеле гапи хуба гуфтед, масъалаи танзими анъана ва ҷашну маросимҳо. вақте ки ҳамин қонун қабул шуд, чӣ қадар муҳокимаҳо шуд атроф, вай якбора қабул нашуд. вай ба манфиати ягон давлату чӣ набуд, вай ба манфиати худи ҳамин мардум буд ки ҳамин маблағи ёфтагиашона беҳуда сарф накарда, ана ҳамин тӯю маъракаҳошона ба як эътидол оварда, пеш аз ҳама ҷавонон хушбахт бошад. ва соли оила эълон шуданашам аз ҳамин ҷиҳат буд ки як соли дароз соли оила буд. барои чӣ? барои ин ки тамоми бурду бохти ҷомеа аз оила сарчашма мегирад. ва имрӯз ки дар басари мардум ҳамин як давраи бемории пандемия омадааст ва ба 40 нафар гузарондани тӯй, имрӯз тӯйҳои арӯси домотӣ иҷозат доданд, мо бояд ки баръакс ҳам шукргузор бошему, ҳам қадршинос бошем. зеро ана ҳамон маблағе ки аз ҳамин тӯйҳо мемонад, ё ки ба ҳамон хонаводае ки он масраф мешавад ба манфиати худи мардум аст, мо бояд аз он истифода барем. мо нагӯем ки хеле дуруст гуфтед, баъзан мегӯянд ки вақте ки тӯя кам одам кардед, ҳамана ин кам одам кардан ку имрӯз тӯй кард ҷудо шавад, бо пагоҳ мераду бо як тӯи дигара мекунаду. имрӯз мо тафаккури мардумро бояд баланд бардорем ки ҳамаи ҳамин ба манфиати мардум, барои хонаободии шаҳрвандон, барои хушбахтии ҷавонон ва барои ояндаи тоҷикистони азизи мо аст. зинда бошед. ман бисёр аз шумоён миннатдор ҳастам ки вақти худро дариғ надоштед ва нисбати мавзӯе ки имрӯз интихоб кардем, як мавқеи худро муайян намудед, албатта фикру андешаҳои худро гуфтед ва ман боварӣ дорам ки аз ин андешаҳои шумоён, аз ин пешниҳодҳои шумоён, он нафаре ки паси экран моро тамошо мекунад, воқеан барои худаш як хулосаҳои муҳим ҳам мебарорад. хуб, дар фарҷоми барнома ман якчанд нуктаҳоро инҷо боз бори дигар ёдрас карданӣ ҳастам. дар ҳамин як марҳилаи ҳассос ва давраи шояд
имтиҳон гӯем ҳам хато намекунем. Бояд ба мардум фаҳмонидан лозим ки сабру бардошт, таҳаммулпазирӣ, ҳамдигарфаҳмӣ, якдигарро шунидаву гӯш карда тавонистан, гузашт кардан, бахшидан, фаҳмидан дар оила ниҳоят муҳиму аввалиндараҷаву ҳатто ҳалкунанда ҳам ҳаст. насиҳати калонсолон дар ягон давру замон қимати худро аз даст надодааст. имрӯз низ фурсате омад ки калонсолони авлоду маҳалла, ҷомеа мавқеи худро мустаҳкамтар намуда бо роҳи насиҳату мисолҳо аз таҷрибаи зиндагии оилаҳоро тарбия кунанд ва ягон бемориву вирусу пандемия набояд боиси сардии муносибат дар оила бошад. ин рӯзҳо мегузаранд албатта, аммо шикасти қалб боқӣ мемонад. бинобар ин дар ҳама ҳолат мо бояд ҳамдигарро эҳтиёт кунем, зеро ҳар нафас ғанимат асту вақту соат баргарданда нест. ин печутоби замон аст. барои иштирокатон ташаккур. То барномаи дигар дар паноҳи худо бошед. хайр.